якуми май дар шаҳри Ботканти ҷумҳурии Қирғизистон ҷаласаи навбатии ҳайатҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон бо роҳбарони раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Саймумин Ятимов ва раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Қирғизистон Қамчибек Ташиев доир гардид. ҳангоми баргузории вазъ дар минтақаҳои назди сарҳадӣ ҳарду ҷониб аз ин ҳодиса изҳори таассуф намуда ба оила ва наздикони қурбониён изҳори тасаллият баён доштанд. изҳор карда шуд ки ба сурат гирифтани чунин ҳодиса дар оянда роҳ дода нахоҳад шуд. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки фавран ба баргардонидани техникаи низомӣ ба макони ҷойгиршавии доимии онҳо шурӯъ мекунанд. дар ҷараёни мулоқот оид ба масъалаҳои делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон мубодилаи ҳамаҷонибаи афкор сурат гирифт. ба гурӯҳҳои кории топографӣ супориш дода шуд ки ҳарчи зудтар ба тасвири сарҳади давлатӣ дар қисматҳои боқимонда шурӯъ кунанд. ҷонибҳо ба таърихи қадимаи халқҳои бародар ишора намуда омодагии худро дар рӯҳияи ҳамдигарфаҳмӣ ва эътимоди тарафайнро баҳри ҳалли ҳама масъалаҳои мавҷудаи марзӣ изҳор намуданд. фоҷиае ки дар минтақаҳои назди сарҳадии Қирғизистон ва Тоҷикистон рух дод набояд ҳеҷ гоҳ такрор шавад, гуфт раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Саймумин Ятимов дар мулоқот бо ҳамтои қирғизаш Қамчибек Ташиев. ба гуфти ӯ мардуми ин ду давлат дар ин минтақаҳо муддати тӯлонии таърихист ки зиндагӣ мекунанд. мардум дӯстанд, онҳо ба ҳамдигар даъвое надоранд. мо бояд ба мардумамон имкон диҳем ки дар фазои сулҳу дӯстӣ зиндагӣ намоянд. дар мулоқоти намояндагони ду давлат мо дар бораи ҳалли масъалаҳои таъмини сулҳ ва сарзамини қирғизҳову тоҷикон бо тавофуқи усулӣ расидем. бовар дорам ки мо ин корро карда метавонем ва дар муддати кӯтоҳ ҳамаро ҳал хоҳем кард, гуфт ӯ. раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Қирғизистон Қамчибек Ташиев зикр намудааст ки имрӯз ҳайатҳо оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатӣ ба манфиати ду кишвар протокол иборат аз 4 бандро қабул карданд. хабари мазкур дар такя ба маълумоти сомонаи Амидховар омода шудааст.